абдуҳалими 73 сола рафту ҳалимзодаи 41 сола омад. 35 дақиқа шумораи андаки вакилон интихобот бе номзади алтернативӣ. анҷумани ғайринавбатии ҳизби социалисти тоҷикистон ва интихоби раиси он ки рӯзи 23 июл дар душанбе баргузор шуд. зоҳиран ҳамаи ҳизбҳои сиёсии тоҷикистон аз як марказ идора мешаванд ки дар чанд ҳафтаи ахир савумин ҳизб раҳбарашро ба истилоҳ ҷавон мекунад. имрӯз синну соли устод аз 73 гузашт ва солҳои охир камтар аз саломатшон низ азият дода истааст. аз ин лиҳоз аз риёсати кумитаи маркази ҳизби социалистон хоҳиш намуданд ки бо ҳамин назардошҳои ӯро озод намуда ба ҷои ӯ ягон нафари ҷавонтар бо масъул ростқавлу ватанрӯзро интихоб намоем. раиси нави социалистҳо ғулом ҳалимзода ки то ин вақт раҳбари дастаи ҳизб дар шаҳри бустони вилояти суғд будааст. вакилон дар анҷуман 3 номзад ба раҳбарии ин ҳизб пешниҳод карданд, аммо 2 тан ба нафъи ҳалимзода аз рақобат даст кашиданд. на парлумон ҳаракат мекунем, моям мутобиқ бошем ва парлумон сони моя интихоб мекунам. мо аввал худомо нишон дода намода кун. барои маъракаҳои калонтари сиёсӣ, масалан интихоботи президентӣ чизам омодагӣ мегиред? ҳоли ин чизова ман омода нестам. ҳоли мақсад ман ин чизои фикр накардам. ин ба ман нав. ин мақсад мо дар ҳадафамон набудем ки интихоб мешавад ё интихоб намешавад. манам як ҳаяҷонанда гапи росташ. абдуҳалим ғафорзода раиси акнун пешини ҳизби социалисти тоҷикистон аз раиси нави ин ҳизб ситоиш кард. фаъолияти кории хуб доранд ва ман бовар дорам ки ин кас ҳамчун иқтисодчии бениҳоят муҳим ва баробари ин нозикиҳои ҳамин ҳизби социалистии тоҷикистонро дуруст дарк ва эҷод мекунанд ва барои дар оянда татбиқ намудани сиёсати имрӯзаи ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон саъю талош мекунанд. абдуҳалим ғафорзода дар сафи ҳизб боқӣ мемонад. аз ин пештар 2 ҳизби сиёсии дигари тоҷикистон демократӣ ва ислоҳоти иқтисодӣ раисони худро ба афроди ҷавонтар иваз карданд. ҳизби социалисти тоҷикистон соли 1996 аз сӯи Сафаралӣ Кенҷаев раиси вақти шӯрои олӣ ва яке аз асосгузорони фронти халқии тоҷикистон таъсис шудааст. баъди қатли асроромӯзи ӯ дар соли 1999 ин ҳизб ба 2 шоха тақсим шуд ки соли 2004 вазорати адлия ҷиноҳи Абдуҳалим Ғафоровро ба расмият шинохт.